ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали мошини савдо. Ҳама каса бародаро як бор дига хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои аҷоиб бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, лайк гузориро фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон ки дар ҳар як навор бародаро дастгирӣ мекунен. Зинда ва сарбаланд бошен. Фикротонро ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша гапа зиёд намекунем. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза бародаро дар рӯи экрани шумо меброяд. Марҳамат ва мо боша навори имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. Якам мошини фурӯшӣ ҳаста Mitsubishi Spake старт соли барориш 2010, объем мотор боша 1.7 литр, кузофи минивен, сӯзишворӣ боша дизел, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега камрасходай хадавоиш 100% фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Ашт бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтаиста 34000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 227000 рубл мешавад. Харидори аниқ боша гуфтай муомила дора, бо арзон мешавад. Алиш ҳам мешавад, варианти алиширам дорем гуфтай, алиш мешавад ба ягон Mercedes ёки Opel вариантҳо дошта бошем гуфтай пешниҳод кунед соҳиб бошда инҷа. Барои маълумоти пурра ва аниқтара дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. доюм мошини фурӯшӣ ҳастай Daewoo Lanos соли барориш 1997 солай, объем мотор боша 1.6 литрай, сӯзишворӣ боша газай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш 1 сола ҳуҷҷат дора, срочна фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Ҳисор қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтаиста 15000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 100000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед, арзон мешавад. барои маълумоти бештара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран будан муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед. канали мошин савдоро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Vectra B соли барориш 1995, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, гуфтай бе камбудияй фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат ва нархша боша гуфтаиста 26000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 173000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзонам мешавад. барои маълумоти бештара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Vectra A соли барориш 1995, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газу бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб, мотор, хадавои нав, балонош хубай, чашкиёш созай, камбудӣ нест, срочна фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтаиста 26000 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 173000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай муомила дора, арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтара дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара ай худи бародар дарёфт кунед. марҳамат занг занед, нархи хубаш кадай. панҷум мошини фурӯшӣ Lada Priora соли барориш 2008 сол, мотор 1.5 литр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора, гуфтай камбудӣ нест, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтар қарор дора ва нархша боша гуфтаиста 36500 сомон, ки бо рубли имрӯза гардонем 243000 рубл мешавад бародаро. харидори аниқ боша гуфтай муомила дора, арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайк гузора бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. шашум мошини фурӯшӣ ҳастай Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1994, мотор 1.8 литр, сӯзишворӣ боша газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, камбудӣ надора, документош буд шудагиай, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбеай ва нархша боша гуфтаиста 28500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза гардонем 190000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай бо муомила дора, арзона мекунем ша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи хубаш кадай, марҳамат занг занед.
ҳафтум мошини фурӯши ҳастад Opel Vectra B соли барори 1695 мотор 1.8 литр кузофи седан сӯзишворӣ бошад гази бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад электропакет ҳуҷҷат дорад камбудӣ нестай срочно фурӯхта мешавад мошин айни ҳол дар ноҳияи Данғара қарор дорад ва нархша бошад гуфтаиста 23 000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 153 000 рубл мешавад харидори ане бошад гуфтаи марҳамат занг занен барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед беҳтарин нархш кадай марҳамат занг занед ҳаштум мошини фурӯши ҳастад ВАЗ 2110 соли барориш 2005 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад гази бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад маълумоти иловагӣ нест ва нархша бошад гуфтаиста 23 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза гардонем 157 000 рубл мешавад харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед муомила дорад бо арзон мешавад барои маълумоти пурра ва аниқтара дӯстон ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед наҳум мошини фурӯши ҳастад Volkswagen Passat соли барориш 2001 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад бензини холӣ коробкаш механика мошин гуфтаи ҳолати беҳтарин дай салон тоза климат контрол обогрев сиденӣ кондитсионер ду намуд дискай дора размери 15-17 ҳуҷҷатҳои солона надора срочно фурӯхта мешавад мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Нурак ва нархша бошад гуфтаиста 29 500 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 197 000 рубл харидори ане бошад гуфта арзон мешавад фақат дар пеши мошин ба телефон савдо кардан намешавад барои маълумоти бештар ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед даҳум мошини фурӯши ҳастад Opel Astra J соли барори 1699 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад бензини холӣ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега ҳуҷҷатҳои солона дора камбуди нестай мошин фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Ҷиликул бародаро ва нархша бошад 43 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 287 000 рубл харидори ане бошад арзон мешавад нархи охираш ай чил поён намешавад дига варианти алиширам ҳаст гуфтаи марҳамат пешниҳод кунед мақсади гуфтаи фурӯхтанам банк қарз дорам ба ин хотир мефурӯшам марҳамат бародарои мошинхар барои маълумоти пурра ва аниқ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо 11 мошини фурӯшӣ ҳастад Chevrolet Lacetti соли барориш 2006 сол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад бензини холӣ коробкаш автомат мошинча тозаак гуфтаи документош то 06/11/2022 ҳастай мотор коробка ягон проблема надора срочно фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтаиста 35 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 237 000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи муомила дорад бо арзон мекунем ша барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед 12 мошини фурӯшӣ ҳастад Opel Astra F соли барори 1995 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад гази бензинай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега яксола ҳуҷҷат дора фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар ноҳияи Ёвонай бародаро ва нархша бошад гуфтаиста 18 000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 120 000 рубл мешавад харидори ане бошад гуфтаи марҳамат занг занем муомила дора барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед бародаро ва маълумоти бештара ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед нархи хубш кадай беҳтарин нархш кадай марҳамат занг занем бародаро мошинай даст натен 13 мошини фурӯшӣ ҳастад Toyota Corolla соли барориши 2006 сол мотор 1.8 литр сӯзишворӣ бошад бензини холия коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад мега соҳибаш кондитсионер кор мекунад срочно фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтар қарор дорад ва нархша бошад гуфтаиста 68 000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 454 000 рубл мешавад харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед савдо мешавад барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва бародарои азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳар вақта ба анҷом мерасад раҳмат ки навора то охира тамошо кардем зинда ва сарбаланд бошед дӯстон дастгирия фаромӯш накунед мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши шумо мекунем
ва бародари азиз, то навори оянда дар ҳар ки ҷой бошен худтон эҳтиёт кунед. Худованд нигаҳбони ҳар яке мо ва шумо бошад. Хайр.